На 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 ни на на ну ни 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 на. Занак, о занак, занак. О, лабай мардак, лабай, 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 лабай. Занак, ба хотират аст, ҳамсоя гуфта будӣ, ки мошини нав харид. Ман мошини нав харидум. Харди, харди, мардак, тез тез гап зан, ки авқоту месӯза. Гӯш ки, занак, гуфтӣ, ки ҳамсоя пардаи нав харид. Ина хариди. Ман пардаи нав харидум. Хариди, ман, раҳмат, раҳмат. Харидам, а? Пеш биё, пеш биё, нигоҳ кун, ҳамсоя зани нав овард. Чӣ? Зани нав овард? Бо ту зан гирифтанӣ? Мурдат ай ман халос нашава ку, зиндат ай ман халос намеша, фаҳмидӣ? Зангир, э, биё мо. Занам, мегӯм, ки 32 сол пеш чӣ хел хушбахт будем, а? 32 сол пеш? О, 32 сол пеш хумона дигаримона гирифтагӣ набудем ку. О, ман ҳамиро мегӯм. О, лабай ота, билет гирифтам. О, ай авиакассаи Шаҳноза бисёр билетҳои арзон, ота. Ҳамин сар парида мебиём. О, хоб, майлиш, майлиш, хоб, ота, хоб. Ба шумоам тавсия медем, ай авиакассаи Шаҳноза билет бигиред. Билетҳои арзон ва боваринок аст. Дар ватсапшон нависед. Муҳаммадҷон, бачам, чӣ беқа файрод мекунем, ҳа, намегӣ? Ту чӣ кор кардастӣ? Ва, ту газет хӯрдастӣ? Ҳозибе мо тата занг бизанам ку, мекушата ҳозибе. Ва, ираби. Алло, мардак. Лабай, зана. Мардакҷон, тез хона биё. Гап зан, охи, чӣ гапай? Э, гуфтум, биё, охи, тез биё. Кор дарафтам, намефаҳмӣ? Гап зан, охи. Инем бачамонай ку, Муҳаммадҷон, газета хӯрдестай. Чӣ? Газета хӯрдай? Э, зиник беақле, ту куҷоро нигоҳ мекунӣ? Гӯш кун, мана ку, нигоҳ кун, ҳамун газет соли чандай? Газети соли 2021-а. 2021? А, мон бихӯра, вай газети кӯҳнай. Анака, хулоси гап, бачак ам меои, дарро ҳуй мекуну бо даро маҳкам мекунам, медава, меои тарафи очаш, мега: «Оча, оча, отам заряд мондай, хобай». Чира мегум, ки амир саҳна кунем, намешам. Энена, устоҷон, кадаге ми сана пешинаамона кадаге. Рост мега, и кӯҳна шидаге уже, усто. Хай, кӯҳна бо шу механдем, ба о гуфте дар дилат намона. Зиқ нашавед. Чака. Гӯям ё нагӯям, дардам ро ба кӣ гӯям? Ба ту ҳам нагӯям, кида мегӯям? Э, ака. Гӯям, ака. Ака, ягон камбудӣ боша, ин мисол ман айдасти меом, дигар ҳал мекунам, акаҷон. Не, айдасти худат намеоя. Гӯям ё нагӯ? Хай, дама бугу, дар дидата яке, шояд агар битонем. Не, апаҷон, хита ғам нате. Гӯям? Акаҷон, дар дилта ба ман бугу, яке айдасти ман мебиёй, охи. Айдасти ту умуман намеоя, айранг руд маълума, ака. Гӯям ё нагӯям, айдасти ту меоя, ба ту мегӯям. Хай ку, бугу, охи, чӣ қанола дорӣ, додарҷон? Чӣ гап шидаги? Гӯям ё нагӯям, кани бигӯ. Бугум, апа? Лаба. Я чор самбуса намеёри, бихӯрем? Гишнагӣ мурдам. Мо омадаем, ки баз мо бод шаванд, дананам дам дам дам, он дилбари шӯридаи мо шод шаванд. Мо омадаем, ки баз мо бод шаванд, дам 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 дарарам, он дилбари шӯридаи мо шод шаванд. Рафт бикун, ҷоно. Так, та. Писаре, таки ҷофтӣ? Э, очам пул дода, гуфт, ки бира, гуфт, ки ягон чи бихар. Рафтам, пистолет харидам, мактаб рафтестам. Очат пула дод, ки бира пистолет бихар, бира отута бипарона? Не, не, гуфтам, ки агар пул натия, ба мепаронам. Тах када шӯхӣ мекунем, гуфтам. Чо макини пулам? Я бачаҳо гуфтанд мактабда муаллима гуфт ки пул парта ҳама каса журнал бихарем сивда. Ман гуфтам не муаллимаҷон нахаре, бачаҳо пул ҷамъ накунем, ман худам мехарам айшоти худам гуфтам. Отам мара гуфтам пул дора. Э калврам содифелак. Ӯ сол ҳамхелӣ накарда буд ки як доски клон харида будем. Ака то синфи 11 будам ту ман журнал харида мекардам. Охи журнала мехарем ба муаллима виручат мекунад, фақат 5 мемонад. Ина бо филтрам гирифтам, гуфтам таги парти худам дар зимистон да тайёрӣ дидесам, мемонам гарм шида. Дафтар харидум та, ручка харидум та, қалам харидум, хаткуркуна харидум, серкул харидум, ҷадвал харидум. Бас нест? Айни таваллудчидан ту ман азоб додӣ то ҳозира. Ягон сум те журнал бигирам ота як. Чанд сум ай? 20 сомон ай, 20 сомон ай, шумо 19 сум шатия, як сум дорум, о чанд ду. Меша калонам боша майда мекунем. Ма, 10 сум бисай мея, арзон ай. Майли, раҳмат ота. Хай 10 сум шаба пага мегирам, майли. Ҳоз ба бите аму чи да? 10 сомон ай, аму магазини книжни мебара 10 сомон ай, ҳама чи арзон шуд дига. Майли, майли. Хай ота, раҳмат. Майли, хуб, наз мирам. Ӯ писалет мол уҷа ягон ҷодиму. Бо ягон тирна парони. Тобу карим, ай гудукиш ами гудак моро ғам дод. Мардак? О мардак. Ту чӣ ба гудака 10 сум додӣ? Чира? Чӣ хел чира? Чӣ ба ора 10 сум додӣ бо гуфтӣ ки бира очута бугу 10 сум дига битата? Ман яки ҷо дорум. Бирор битешак 10 сум дига. Ами очу бача дили ҷигарм хӯрден. Ҳар рӯзе ки ами гудак таваллуд шуда, як рӯзи хуб надидам неки. Э бирор битеша 10 суми дига. Э надорам пул не, ами як 10 сум носпулӣ доштум додумша. Надорӣ? Не. Бирай ҳамсоя пул та бигӣ охи қарзта. Чӣ ба намедӣ бигирӣ? Э ҳар рӯзе занг мезанам ша. Мегӯм ҳамсоям қарзи маро наметӣ, меги дар торум трубкаро мекиша. Дар торум трубкаро мекиша. Ини мехоҳӣ як бор зангш бизан? Э уғоти занг зада будим э? Э як бор дига ҳози зангш бизан. Э ти хиза ки ҷангара набуди чи хеле шиди. Зангш бизан. Чи? Алё, салом алейкум. Акаҷон, охи маем охи, ҳамун қарзи маро наметӣ? Чӣ? Дар торӣ? Ин охи, мега дар торум трубкаро киш. Бихе хонаш бира. Бира, бихе бира хонаш бира, бира. Чӣ истодиё? Бира ба сари қарзат бира охи, бира биги пул та биё. Неке бовар кун. Ассалому алайкум, Назинанда. Ассалому алайкум, ҳамсоя. Тинҷи бу? Тинҷи, ҳами рости гап, ман барои пули қарз омадам. Кам вақте ҳами шавҳартонда занг мезанам, мега ма дар торум, ма дар торум, трубкаро мекиша. Мебахши ҳамиҷон, и дига ай тор намефурояд. Э ҳамсоя, вай шавҳари мара, ҳамсояҷон, забонаш туталай, вай дар тор нестай, вай дар корай.